7 июл дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Масҷоҳ маҷмӯаи меҳмонхона ва маркази сайёҳии Раҳимро мавриди истифода қарор доданд. маҷмӯаи меҳмонхона ва маркази сайёҳии Раҳим бо усули меъмории замонавӣ бунёд ёфта аз 4 ошёна иборат аст. Дар ошони якум қабулгоҳ, маъмурият, ҳуҷраи кормандон, 3 ҳаммоми замонавӣ, ҳавзи шиноварӣ, мағоза, дар ошони дуюм толори варзишӣ, ҳаммоми усули туркӣ, дар ошони сеюм қаҳвахона, утоқи мураббиёни варзиш, маҷлисгоҳ, дар ошони чорум 11 ҳуҷраи меҳмонхона ҷойгир аст. ҳуҷраҳои меҳмонхона бо усули хоси аврупоӣ ва миллӣ сохта шуда барҳавою зебо ва назаррабо мебошанд. мо бисёр хушсандем ки дар ин чорабинӣ бо иштироки ҷаноби олии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин як меҳмонхонаи замонавӣ дар ноҳия кушода шуд. Ин меҳмонхона ки дар шоҳроҳи Чаноқ Душанбе ҷойгир аст, барои ҳамаи сайёҳон ва меҳмонони хориҷӣ хуб аст. Чунки мо шоҳиди чандин воқеаҳо будем ки сайёҳон меомаданд дар инҷа фақат меҳмонхона суроғ мекарданд. Мана имрӯз мо бисёр шодем, ҳамхел меҳмонхона, толори варзишӣ кушода шудааст. ҳамин мардум ашо дар ин хело хурсандам. сохтмони бинои меҳмонхона соли 2020 шурӯъ гардида дар бунёди он соҳибкори ватанӣ Абдуваҳоб Ҳасанзода саҳм гузоштааст. корҳои сохтмонии иншооти мазкурро 40 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ анҷом додаанд. барои бунёди меҳмонхона ва биноҳои ёрирасони он беш аз 4 миллион сомонӣ маблағ равона гардидааст. дар иншооти нави соҳибкори ватанӣ беш аз 20 сокини ноҳияи Масҷоҳ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. имрӯз ба ноҳияи Масҷоҳ як меҳмонхонаи замонавӣ кушода шудааст ки зиёда аз 20 нафар аҳолӣ бар ҷои кор таъмин шудааст. аксариятшон занҳо мебошанд. раҳмат ба ҷаноби олӣ нисбати халқ ғамхорӣ мекунанд. бинои маҷмӯаи меҳмонхона ва маркази сайёҳии Раҳим тибқи лоиҳаи ҷолиб бо истифода аз усулҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ ва бо омезиши унсурҳои миллӣ сохтаю оро дода шуда, қабулгоҳ, долонҳо ва ҳуҷраҳо бо мебелу таҷҳизоти муосир, мизу курсиҳои замонавӣ, роҳаткурсиҳо, ҷевонҳо, асбобу лавозимоти меҳмондорӣ ва дигар лавозимоту таҷҳизоти муосир мутобиқ ба стандарт муҷаҳҳаз карда шудааст. ин имконият медиҳад ки хизматрасониҳо дар як вақт то ба 100 нафар меҳмонону сайёҳони дохилу хориҷӣ дар сатҳи баланд ба роҳ монда шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ ба соҳибкори ватанӣ барои чунин саҳму иқдоми шоиста баҳои арзанда доданд ва таъкид доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чунин ташаббусҳои созандаи соҳибкорони ватандӯстро ҳамеша дастгирӣ менамояд. меҳмонхонаи замонавӣ дар ноҳияи Масҷоҳ бо дастгирии пешвои миллат имрӯз ба истифода дода шуд. пешвои миллат ҷаноби олӣ баҳои хуб доданд. аз ҷаноби олӣ ҳама вақт миннатдорем. барои ободии Тоҷикистон ҳамчун соҳибкор мо саҳми худро мегузорем. тибқи лоиҳа ва талаботи меҳмонону сайёҳон ба ҷойгиркунӣ ва сохту усули ҳаммомҳо ва гармобаҳо таваҷҷӯҳи хоса дода шудааст. маҷмӯаи меҳмонхона ва маркази сайёҳии Раҳим дар шафати шоҳроҳи Душанбе, Бӯстон, Чаноқ бо дар назардошти рафту омади зиёди меҳмонони дохилу хориҷӣ сохта шуда, дар баробари муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ барои меҳмонон шароитҳои хуби истироҳату фароғат фароҳам оварда шудааст. ноҳияи Масҷоҳ яке аз ноҳияҳои сарҳадӣ мебошад ки ҳамарӯза омадарафти меҳмонон зиёд ба назар мерасад ва бунёди чунин меҳмонхонаҳои замонавӣ муосир тақозои замон мебошад. имрӯз утоқҳои меҳмонхонаи мазкур бо лавозимотҳои истеҳсоли маҳсулотҳои ҳунармандони дастии ноҳия оро дода шудааст ки барои ҷалби сайёҳон хеле муфид мебошад. дар ноҳияи Масҷоҳ ҳунармандон низ зиёд ҳастанд ва истеҳсоли маҳсулотҳои ҳунармандӣ хеле васеъ ба роҳ монда шудааст. ташкили чунин меҳмонхонаҳо, ташкили мағозаҳои армоғонҳо барои меҳмонону сайёҳон бисёр муфид аст барои боз ҳам рушд кардани зиёд гардидани истеҳсоли маҳсулотҳои ҳунармандӣ. мо ҳунармандони ноҳия хеле шод аз он ҳастем ки чунин як меҳмонхонаи бошукӯҳ бунёд гардид ва тавассути омадарафти меҳмонон зиёд гардидани сайёҳон
дар ин меҳмонхона мо метавонем ҳунару маҳорати ҳунармандони ноҳияро ба намоиш гузорем, муаррифӣ намоем, инчунин фурӯши онҳоро низ ба роҳ монем. Присутствую на открытии гостиничного комплекса и спортивного сооружения для мини-футбола. Мы сотрудничаем с таджикскими предпринимателями при поддержке, конечно, правительства России, правительства Таджикистана. Налаживаются тесные контакты между предпринимателями двух стран. Растет товарооборот. маҷмӯа дорои шароити замонавии шуғл варзидан ба намудҳои варзиш, тарбияи ҷисмонӣ ва солимгардонӣ мебошад. бо ин мақсад дар маҷмӯа варзишгоҳи болопӯшида, толори варзишӣ, 3 ҳавзи шиноварӣ ва нуқтаҳои машқу тамрин бо таҷҳизоти муосири варзишию солимгардонӣ бунёду муҷаҳҳаз карда шудааст.